барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ дар нашри навбатии барномаи мазкур ки санаи 14 апрел соати 16 пахш мешавад, хабару гузоришҳои зеринро пайгирӣ намоед. роҳзанӣ дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, гумонбарон фурӯшандаро таҳдид ба куштан кардаву 14 000 сомониро тасарруф карданд. корча қатиам қабидам гуфтум наҷум ки мезанум та корча қатиякам эсторба кисаша киков умед калита ёфта дасти додар кӯдака додар дараҳуй кард ихаппала гирифт. боздошти ҷинояткори хавфнок ва рабт додани он ба аблава дар шабакаҳои иҷтимоӣ. наворое ки дар интернет паҳн карданд гӯё ки аблава аст. ман 39 сола ҳастам. ӯ аблава набуду, ман будам. ҳамун ҷиноятое ки дар россия буд ман дар розус ман фаҳмидам. ходи парвистиви дамера камера кне мардакай намё ҳеч канесан. сабаби ҳамин навор паҳн шуданаш дар ҳамин шабакаҳо ман ҳастам ва вақте ки ман фаҳмидам ки як ҷинояткор буда, як террорист будааст, записи худам ҳамин монеа шудам ба кормандони милиса аз тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ва кормандони милиса бахшиш мепурсам. сеҳргарӣ аз ҷониби 2 нафар лӯлизан ва ҷинбарорӣ 1 нафар мард дар шаҳри норак. авлод бия фолат мебинам, ҳама айтаро болот мебинам, тами тиловарата оба меандозӣ, 3 қилмехоро дарта мебарам. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.